ассалому алайкум биёндагони гиромӣ, шодем ки бо мо ҳастед ва барномаи моро тамошо мекунед. Ин барномаи ғайринавбатии футболи Осиё аст, ки дар бораи бозиҳои 8-1 ниҳоии Лигаи бартари чемпионҳои Осиё ба шумо ҳарф мезанад. рӯзи сеюми бозиҳо имрӯз идома меёбанд ва шоми дирӯз дастаи пахтакори шаҳри Тошканд дар варзишгоҳи ҷари шаҳри Тошканд Ал-Ҳилоли машҳуру маъруфи Осиёро дар бозии рафти дастаҳо пешвоз гирифт ва бозие нишон дод, ки чемпиони чоркартаи Лиги чемпионҳо ва пейсафи даври бозиҳои гурӯҳӣ дар ҳайрат монд. Албатта ин бесабаб нест. Тамошо мекунем. бале, сабабаш дар он аст, ки дастаи пахтакори Ӯзбекистон тавонист, ки дар оғози мавсими нав соли 2025 бозигарони нав гирад. Дарвозабон Ҷонатан аз Бразилия 33 сола, Фламарион Бразилия 30 сола, Ҷонатан Лука Бразилия ин ҳам 28 сола, Брайан Риаскос аз Колумбия. Яъне ин бозигарон буданд, ки пахтакор тавонист дар бозии охиринаш бар аз сари Қатар дар ин майдон бо ҳисоби 2-1 ғалаба кунад ва ба қатори ҳаштгонаи беҳтарини Лигаи чемпионҳои бартари Ғарб дохил шавад ва ба бозиҳои 8-1 ниҳоӣ рохат гирад. Ин дафъа ҳам легионерҳо кори худро карданд. Брайан Риаскоси колумбиягӣ дар дақиқаи 29 бо паси олияш барои Фламаринои бразилиягӣ шароит муҳайё кард, ки гол занад. ин футболбозони бо таҷриба дар ҳар бозии пахтакор бозии нотакрор нишон медиҳанд. дар натиҷа пахтакор бо ҳисоби 1-0 пирӯзӣ ба даст овард ва ба бозӣ баргашт меравад. дар ғарби Осиё бозии байни дастаҳои Ар-Райёни Қатар ва ҷои дуввуми мусобиқаи гурӯҳӣ дар мавсими Лигаи бартари чемпионҳо Ал-Аҳлии Арабистони Саудӣ ҳам ҷолибу пурталотун буд. Ал-Аҳлӣ нишон дод, ки имсол маҳз барои ғолиб омадан дар Лигаи бартар ба майдон меояд ва бозиаш ниҳоят ҳаяҷоновару пешгоҳидашаванда аст. Ал-Аҳлӣ мизбони бозии аввалро, ки ҷавобияш 11 март дар шаҳри Ҷидда баргузор мегардад, дар ҳузури мухлисонаш шикаст дод. дастаҳои Ар-Райён ва Ал-Аҳлӣ соли гузашта дар мадори бозиҳои Лигаи чемпионҳои Осиё бо ҳам қуввоз буда буданд дар ин майдон ва онҷо Ал-Аҳлӣ бо натиҷаи 2-1 пирӯзӣ ба даст оварда буд ва ҳоло бошад акнун Ар-Райён дар ин ҷо боз Ал-Аҳлиро ба меҳмонӣ мепазирад. Ал-Аҳлӣ бозии зебои нишон дода ба Ар-Райён фишор оварда бо натиҷаи 3-1 пирӯзӣ ба даст овард. Галено аз партоби Фирминио ҳисобро кушод. Сипас Риёд Маҳрез дар дақиқаи 34 ҳисобро афзуд. Як голи Рожер Круг ба дили мухлисони Ар-Райён шодӣ овард. Аммо Фирас Албурайкан тӯби сеюмро ба самар расонида нуқтаи охириро дар голзанӣ гузошт. ба истиқлоли шаҳри Теҳрон дар варзишгоҳи 100 000 нафараи Озодӣ имкон нашуд, ки сеюмин дастаи Арабистони Саудӣ Ан-Насрро мағлуб намояд. Аслан дастаи Ан-Наср бо ҳайати пурзори худ ба ин бозӣ омада натавонист. Тавре сомонаи AMS Sport менависад, Криштиану Роналдо бо ҷурми он ки соли гузашта барои бозӣ бо Персеполис ба Теҳрон омада буд ва ҳангомаву дабдабаҳои мухлисон дар атрофи меҳмонхона ба вуқӯъ омад ва нооромие рух дод, имсол аз сафар ба Эрон даст кашид. Тамошо мекунем. бале, варзишгоҳи Озодӣ аз мухлис пур аст. имрӯз на танҳо истиқлолиҳо, балки онҳое ки футболро дӯст намедоранд ба ин ҷо омаданд, ки Ан-Насрро бинанд. Ан-Насре ки дар ҳақиқат хуб мӯъҷиза ҳаст, клубе ҳаст, ки агар аз нигоҳи ситораҳое ки дар он бозӣ мекунанд бигӯем дар Осиё шояд якум ҳам бошад. бозӣ бо натиҷаи 0-0 ба анҷом расид. Ан-Насравиҳо ба дарвозаи Истиқлол 17 зарба заданд, ки 6 тоаш ба чаҳорчӯби дарвоза рост омад ва дарвозабони Истиқлол Ҳусейн Ҳусейнӣ хуб бозӣ кард. Истиқлол бо 10 зарбаш, ки 2 тоаш ба дарвоза рост омад, бозиро ҷамъбаст кард. зарбаҳои кунҷӣ ҳам ба нафъи Ан-Наср буд. 5-2. Ал-Васли Имороти Муттаҳидаи Араб дар силсилаи бозиҳои 8-1 ниҳоӣ дастае гардид, ки аз ҳама тезтар ба кушодани ҳисоб сазовор гаштааст. ба ҳамлагари ин даста Али Солеҳ муваффақ гардид, ки дар дақиқаи сеюм ба дарвозаи дастаи Асади Қатар гол занад. Али Солеҳ аз дохили майдони дарвоза бо зарбаи сахт дарвозабонро таслим кард. дар нимаи дуввуми бозӣ Абдулло Бадр Алязидӣ аз дастаи Асад дар дақиқаи 68 голи ҷавобиро ба самар расонид. натиҷаи баробарӣ ба нафъи Асад аст, ки дар майдонаш дар бозии баргашт бозӣ мекунад.
акнун мегузарем ба бозиҳои ҳаштякниҳоии шарқи осиё. Йокоҳама Маринос пестафи шарқи осиё дар сафар Шанхай Портро, ки дар ҷамъбасти бозиҳои гурӯҳӣ зинаи ҳаштумро ишғол карда буд, бо натиҷаи камтарин 1-0 шикаст дод. Ин бозиро беш аз 10 000 тамошобин дар варзишгоҳ манзур кард. Йокоҳама Маринос дар сафар ба дарвозаи мизбон Шанхай Порт тавассути Андерсон Лопес 1 гол зада ба комёбӣ ноил шуд. Йокоҳама садрнишини бозиҳои гурӯҳӣ буд ва бо ин бозиаш метавонад то ба финоли мусобиқот равад. ду дастаи навкори Лигаи бартари Чемпионҳои Осиё дар шарқи он Бурирам Юнайтед ва Ҷаҳор Дарул Таъзим ҳам дар мадори ин бозиҳо бо ҳам дӯстона бозиданд ва бо ҳисоб кушода нагардид. Аз ҳамин рӯ ду дастае ки ҳоло инҷо ҳузур доранд, яке аз ин дастаҳо ба бозиҳои 4-1 ниҳоӣ хоҳад рафт, ки ин ҳам яке аз рекордҳои Лигаи бартари Чемпионҳои Осиё дар мавсими соли 2024-25 мебошад. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи ғайринавбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. дар бораи натиҷаи дигар бозиҳо ҳафтаи оянда маълумоти дақиқ пайдо хоҳед кард. бо ҷамъи ҳамкоронам бо умеди хушҳои рӯзгори шумо то ҳафтаи оянда хайру хуш мекунем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то буздӣ.